салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. аз дидори ҳар яки шумо шод ҳастам. хоҳони онам ки худованд бигзор ҳар яки мора дар паноҳаш нигаҳбон бошад, аз дарду ғам, аз парешониҳо дур нигаҳ дорад. дӯстони азиз, имрӯз хостам барои комментариҳои шумо ҷавоб гардонам. узри зиёд мехоҳам ки комментарии шуморо дар вақташ мехонам. баъзе ҳолатҳо мешад ки серкор мешам, аз ҳамин сабаб дер ҷавоб мегардонам. ҳозир хӯроки шом тайёр каросиям духтарон. камтар курини фарш тайёр мекунам, тифтел ва картошка пюре мекунам имшаб. ҳоҷат нест ки ин хӯрока ман барои шумо гуфта гузарам, чунки ин хӯрока ҳамаи мо тайёр мекунем дар хона бисёр ва ҳама бо ҳар хел услуги хонагӣ худаш тайёр мекунад духтарон. видеоя бинед, тарзи тайёр кардани мана ва фикру ақидаи худро дар комментария гузоред. дӯстони азиз, саволҳо буданд барои фирми Эвен регистратсия кардан, чӣ гуна бояд регистратсия кардан ва бо дар бораи маска барои рӯй, дар бораи веснушка барои рӯй инам духтарон. дӯстони азиз, ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам чӣ хел бояд ба фирми Эвен регистратсия кард. вақте ки дар ҳамин интернет занед, агар бисёр номерҳо мебуранд, бисёр ҳар хел сайтҳо мебуранд духтарон. дар он ҷо он одамое ки уже худашон бо ҳамин кор бизнес заниматсия мекунанд, ваҳо барои худашон ҳамихел группа тӯда мекунанд. агар ваҳо чӣ қадар ки группа тӯда кунанд, ваҳо ҳамон қадар бисёр аксия мешад, бисёр скидка мешад, бисёр падарка мешад. аз ҳамин сабаб духтарон, шумо фақат бо ҳамин нархи каталог харидорӣ карда метавонед. тамом он аксия ки он падарк ки шумоова мебиёд, ваҳо барои худашон мегиранд. аз ҳамин сабаб духтарон, ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам. дар ҳар як поёни видеои ман номери ватсапам ҳаст. шумо метавонед дар ҳамон ватсап ному фамилиятон ва дата раждинитона нависта фисонед. ман Эвен ба шумова регистратсия мекунам. аз фирми Эвен барои шумо телефон мешад. шартҳои Эвен чӣ хел аст духтарон? вақте ки агар шумо регистратсия кардед, аввале ки шумо харидорӣ мекунед, дар 1000 сӯм агар харидорӣ кунед, агар шумова плюс адно ягон хел женский ё мужской духи падарка мебиёд. дуюм, агар дальши шумо чӣ қадар бисёр харидорӣ кунед ё ки бисёр харидорӣ накунедам, ҳар сума ки шумо мехаред, мисол 1500 ё 2000 ба агар харидорӣ кунед, агар боз дар он ҷо шумова падарка мешад. ҳар чизое ки шумо харидорӣ мекунед, например дар каталог 1000 сӯм истода бошад, шумо минус 30% кати харидорӣ мекунед. агар дар куҷое ки шумо регистратсия карда бошед, Эвен агар шартош ҳамин хел бошад, ин шумо дар ҳақиқат аз компания харидорӣ мекунед. агар ки бо нархи каталог харидорӣ мекунед, он компания нест духтарон, он одамое ки уже бо ҳамин продуктаҳо хариду фурӯш ба заниматсия мекунанд. агар духтарон нофаҳмо бошад, боз дар ҳамон ватсап телефон кунед ё ки нависта фисонед, ман боз нақстар барои шумо мефаҳмонам. дар он ҷо бисёр ҳар моҳ ҳар хел аксияҳо шуда меистад, падаркаҳо шуда меистад духтарон. агар ки ба ҳамин сайташ регистратсия кунед, бисёр выгодна аст барои шумо, чунки ҳам 30% аксия, кайки харидорӣ кунед, агар ҳам боз плюс падарка мешад дар он ҷо. анамин буд камтар маълумот духтаро дар бораи Эвен. бо агар нофаҳмо бошад, агар дар ватсап нависед. маска барои рӯй духтаро, 1-2 видеом барои маска барои точки чорни точки низ кардан буд. дар он ҷо духтаро нависта буданд ки синну сол
духтаро сину сол вақте ки маскаи домашний тайёр мекунед, сину сол фарқ надорад. бисёри мо аз ҳамин сабаби беэътибори мо вақте ки рӯи мова ягон чиз пайдо мешавад камбудӣ, баъд мо маска кардану баъд ҳар хел кремо харидане истифода мебарем. амин маскае ки дар хона мекунед бояд ҳар ҳафта 1-2 маротиба мо бояд кунем духтаро. сину сол фарқ надорад. ҳарчанде ки бисёр ҳамин рӯйтон ба парвариш мекунед, ҳамин камбудиҳое шумо намебинед. вақте ки до ҳамин рӯи мо ягон камбудӣ мешад, мо бад сар мекунем, баъд ина аз ҳамин камбудиҳо халос шуданам ба фикрам камтар душвортар аст. барои ҳамин духтаро ҳар ҳафта аз ҳамин маскаҳо соки алои, соки лимон мо бояд истифода барем, пешгирӣ кунем рӯи моя. боз дар ин ҷо будан дар бораи веснушка. духтаро гапа росташа мегӯям, он чизе ки ман дучор нашудам, он чиза ман барои шумо гуфта наметонам. ҳамин проблемаи веснушка ки ман ягон бор вон находиам духтаро, намедонам. узри зиёд мехоҳам ки ҳамин саволи шумора пурра ҷавоб дода натонистам. шумо агар ҳамин проблемаи веснушкатон бошад, метавонед ба косметолог муроҷиат кунед ё ки ба духтурон муроҷиат кунед, чунки агар ки ягон хел аз внутри организм недостаточни витамин бошад, агар баъд ҳамин веснушка пайдо мешад рӯи одам. ба тавсияи ман ҳамин духтаро, ё ба косметолог меред ё ки ба ягон духтуро муроҷиат мекунед.